салом ба кулли футболдӯстдорони ватанӣ ва брунмарзӣ. Баъди танаффусҳои тӯлонӣ вобаста ба серкорӣ дар бозиҳои олимпӣ, мо бароятон 10 трансферҳои охири тобистониро хоҳем қисса кард. аввал албатта ки гап атрофи омадани Рикардо Калафиори ба Арсенал аз Болония бар ивази 42 миллион фунт стерлинг мебошад. бо Малдини Новин аз Италия шартномаи 5 сола баста шуд ва бо ҳамин баъди чақонии мавсимӣ бо Мотта ва худнишондиҳӣ дар Евро 2024 Калафиори ба дастаи авторитет омад. ӯ худ дар ин ҷо авторитет мешавад ё на? албатта ки самараи кори Артета ва натиҷаҳои мавсимӣ нишон хоҳанд дод. гапи асосӣ атрофи Тоттенхем бошад. баъди ҷоизагирии Ормонӣ албатта ки харидорӣ аст. дастаи Даниэл Леви аз Корея вингери 18-сола бо номи Ян Мин Хекро харидорӣ кард. Кореягӣ ба сафи тими лондонӣ моҳи январи соли 25 мепайвандад. шартнома бо ҳамватани Сон дар Лондон то соли 2030 амал карда ба гуфти Тоттенхем мумкин ки онҳо сони нав барои оянда оварда бошанд. намояндаи пурғурури каталонӣ дар баробари Барселона бо номи Жирона бошад тариқ иҷора аз Тоттенхем Брайан Хилро шомили даста намуд. ин аллакай севумин иҷораи ин вингер аст. оиди гузариши иҷоравии бозигари 23 сола аллакай каталониҳои чақон расман эълон намуда, Хил пештар аз ин дар сафи тимҳои Валенсия ва Севилия низ дар иҷора буд. дар Испания дастаи дифоъкори Симеоне дифоъкори зур ва қаҳрамони Евро 2024 аз тими Реал Сосидад шомили тим мекунад. гап сари Атлетико автобус меравад ки бо харидории Ленорман бар ивази 34.5 ҷамъи 5 миллион евро парки автобусмонияшро нав мекунад. пештарам оиди ба мувофиқа расидани ҷонибҳо оиди трансфери дифоъгари 27 сола гуфта буданд ва акнун бошад худи даста аз Сан Себастьян дар ин бора иқрор шуд. Робин Ленорман мавсими охирин дар сафи Сосидад 22 бозӣ дар Ла Лига гузаронида, ҳамчунин 2 гол ҳам ба самар расонида буд. дар Италия бошад дастаи Сеск Фабрегас бо номи Комо ки ба Серия А омада буд, бо Рафаэл Варан чун агенти озод шартнома баст. муддати шартнома бо собиқ бозигари дастаҳои Эмио ва Реал 2 сол бо имкони тамдидкунӣ ба 1 соли дигар аст. мавсими қабли Варан дар сафи Эмио 22 бозӣ дар Премьер Лигаи Англия гузаронида, ин нафари 31 сола аз рафтанаш аз Манчестер ягон зарра пушаймон нест. собиқ бозигари Ливерпул Стивен Колкер бошад ба 16-ҳамин бошгоҳ дар маснади варзишии хеш гузариш анҷом дод ва ин ҳам дастаи Кечёренгуҷу аз лигаи дуюми туркон аст. пештар аз ин бошад собиқ бозигари мунтахабҳои Англия, Британияи Кабир ва Сьерра Леоне ранги ман тариқи шабакаи LinkedIn ҷойи кор мекофт. дифоъгари 32 сола аслан оғози маснади варзишӣ дар Тоттенхем намуда, аз он ҷо ба иҷора ба тимҳои Явил, Бристол ва Свонси рафта буд. сипас ӯ дар тимҳои Кардиф ва Квинс Парк Рейнҷерс баромад карда, аз КПР ӯро ба Саутгемптон ва Ливерпул ба иҷора дода буданд. баъди ин Колкер дар сафи Данди, Алианаспор, Фенербахче, Газиантип, Фатеҳ Карагумрюк, Увиган ва Малага майдондорӣ мекард. пеш аз суханҳо сари трансферҳои футболи русӣ бояд ки ба тақдири бозигарони собиқи чемпионати украинӣ ҳам як сар занем. ин ҷо гап сари собиқ бозигари Шахтёри Кӯҳкан Дуглас Коста меравад ки бо Флуминенсе қатъи шартнома намуд. ин корам албатта баъди омори 0-0 дар 22 бозӣ зери даст омад, зеро дигар ин пирикори 33 солаи беамалро дар ватан ҳам бефоида меҳисобанд. аслан шартномаи Коста бо Флу то тобистони соли 25 мулат дошта буд, вале баъд ин олими беамалу занбури беасал буданаш собиқ бозигари дастаҳои Лос Анҷелес Гэлакси, Бавария, Ювентус ва Шахтёр бо шатакаш аз даста пеш карданд. сардор озмун як замон Гаррени дар Зенит бошад. баъди рафтанаш ба Байер дид ки ҳатто иҷора ба Рома ҳам барояш дарди дил нашуд. ахиран аз паси пулҳои зиёди арабӣ роҳ самти шарқи наздик пеш гирифт. ҳамин тавр ҳамлавари мунтахаби Эрон ба сафи Шабоб Ал-Аҳлӣ аз Байер
بر عوض 5 میلیون یورو گزارش انجام داد و من بعد ما عکس‌هایش را در اینستاگرام از نزد مناره برج خلیفه می‌بینیم. دسته ارنبورگی نزدیک به مرز قزاقستان باشد قرار کرد که با ترکان همسایه همکاری ها را بیشتر کند. همین طور این دسته فوتبالی دفاعگر 21 ساله گالاتاسرای قاسم جان کراتاش را طریق اجاره شامل تیم کرد. پیشتر باشد این بازیگر در صف التای ترکی و تیم‌های جوانان ترکیه برآمد می‌کرد و اکنون باشد به منطقه التای روسیه آمد. در فوتبال روسی گپ و چپ اساسی آن است که دیناموچیون مسکو اوید ترانسفر بازیگر منتخب مراکش U23 المهدی محبوب برای عوض 1.8 میلیون یورو اعلان کردند. طبق معلومات سامانه ترانسمارکت سفید و آسمانی رنگ ها با حمله‌ور منتخب المپی مراکش شرطنامه مهلتش تا سال 29 امضا نموده اکنون بعد انجام بازی‌های المپی در پاریژ این عربی از دخوفکا به خلدیلنیک می آید. این بود کلان معلومات آخرین از ترانسفرها. تنسیت بمانید.